насӯзонд. ай ҳамиҷа душманӣ сар шуд. ва конати нор, баъд аз он алоб ба дуои паямбар аз осмон меомад, ба тазарруи ӯ меомад. баъд аз он ҳамин коре ки мекарданд, яҳудиё ҳамина аз пайғамбари акрам саллаллоҳу алайҳи васалам талаб карданд. ҷаноб пайғамбар чӣ кор карданд? ҳамин талаб карданд. аллазина қолу инналлоҳа аҳида илайно. бинобар ҳамин сабаб гуфт худованд қати мо аҳд дора, яъне дуои моро бар яҳудиён қабул мекунад ки аз осмон алов меомад дар пайғамбарои пешин. ҳамон пайғамбарро иро киштанд, ҳаморам ғам доданд, ҳаморам итоат накарданд. ана ҳамин хел баъд аз о пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам худованди ҳақ гуфт ки гавзаншона хай чива киштешона бошам охи. ҳамин дуоҳоро кардам, чива киштешона, чива озоршон доден. пайғамбарои зиёд омаданд, мӯъҷизаҳои фаровон қади, чива нобудшон карде, чива ҳамин қурбониро аз амон талаб карда буде. ҳамон алов омада буд ку қурбониёро сӯзон нисфа насӯзон, чива имон наёварде, чива пайравшон нашуде. закариё, яҳьё, ишъиё, ирмиё агар шумо ростгӯ боше, чива иёра киште, чива иёда шумо лаънатишиде, барои чӣ карда ин корора? яке аз бузурго овардааст ки як тоҷир будай, як тоҷир будааст, гуфтааст дар ҳамин пешонаш як табл задагӣ будай. табл яъне ки калон портрет задагӣ будааст, дар як ҷош дар ин тараф портрет навиштагӣ будае ки агар шумо бихоҳе ҳамин кора мекунӣ, агар шумо бихоҳе ҳамин кора мекунӣ, агар шумо нахоҳе баҳонатон тайёрай. як тоҷир будай мегӯяд дунё ҳамин бародара, бихоҳӣ ҳазор кор ҳамин рӯз мекунӣ, бихоҳӣ барои худат ҳазор барномаро месозӣ, бихоҳӣ ҳамон кора мекунӣ, нахоҳӣ баҳона тайёрай. мардуми яҳуда меай мехост имона меовардан расули акрамда, мехостон қалбшон ҳамин, вақте ки нахост баҳона тайёрай. ай осмон алов биёя ин шаб, ин баҳонае бародаро, ин табиати инсония. мо ҳам ҳаминем, нахоҳем 10 баҳона дорем, бихоҳем ҳозир барои худ ҳамаи кора мекунем. аст ё не ҳамин? баъд аз он аллоҳ ҷалла ва ала шаънуҳу амр кард, қурбонӣ ана ҳамин буд мегӯяд. ин дар замони ҳазрати мусо будай, ҳатто ки мегӯяд мекуштанд, қурбониҳошона меоварданд, пеши мусо пайғамбар дуо мекарданд. бани исроил аз осмон алове меомад, қурбониҳоро месӯзонд. ин дар сифр китоби таврот овардагӣ буда боби ловиён. магар ин ки ин чиз омада буд мега, ин як мӯъҷиза буд. ҳатто мусо алайҳиссалоту вассалом баъд ин ғам доданд. ҳазрати мусо алайҳиссалоту вассалом ба дараҷае шуд ки дуо кардагӣ будааст ки